фарқияти физиологии зану мард зоҳира маълум аст, аммо дар ин видеоролик дар бораи фактҳои аҷоибе ки олимон дар таҷрибаҳои дур дароз муайян карданд сухан меронем. мисол, оё шумо медонед ки як зан то охири умраш ба ҳисоби миёна 2 килограмм лаб сурхкунакро, яъне помадаро ҳангоми лисидани лаб мехӯрад, ё ин ки қобилияти бӯйнои зан хеле баланд буда шавҳари ояндаи худро аз бӯяш писандида интихоб мекунад, вале ин фактро хатто худи занҳо намедонанд. боз мехоҳед донед ки чаро зан нисбат ба мард тез пир мешавад, вале боз ҳам аз мардон дарозумртар мебошанд. ё зан дар як сол чанд рӯзи худро дар назди оина мегузаронад, ё ин ки зану мард дар як шабонарӯз чанд калима истифода мекунанд. донистани фарқияти ҳамҷинсамон ба мо кӯмак мекунад то якдигарро хубтар фаҳмем ва дар ҳаётамон нофаҳмиҳои нороҳаткунанда камтар бошад. видеороликро то охир тамошо кунед ва аз 20 факти аҷоибе дар бораи фарқияти зану мард хабардор бошед. ҳамчунин дар охири видео тӯҳфаҳои соли навии худро соҳиб шавед. оё шумо медонистед ки ҳангоми зер кардани тугмачаи сурх ӯ рангашро ба хокистар иваз мекунад? агар бовар накунед, санҷед. якум, зан дар як шабонарӯз ба ҳисоби миёна 8000 калима истифода мебарад. мард бошад аз зан 2 баробар камтар. ҳамчунин занҳо нисбат ба мардон серҳаракат мебошанд. дуюм, норасои мардон дар шаҳр нисбат ба қишлоқ зиёдтар маълум аст, чунки мардони қишлоқ нисбат ба мардони шаҳр дарозумртаранд, вале дар бораи занҳо тамоман баръаксашро гуфта метавонем. барои дарозумрии зан хонаҳои шаҳр хубтар мусоидат мекунад. сеюм, зан ба чеҳраи ҳамсуҳбат бисёр нигоҳ мекунад, новабаста писанд ё нописанд будани соҳиби чеҳра. мард бошад танҳо ҳангоми диққат ҷалбкунанда шуморидани соҳиби чеҳра ба он зиёд нигоҳ мекунад. чорум, мард роҳҳои бегонаро хубтар дар хотир нигоҳ дошта метавонад. аз ҳамин сабаб дар шаҳрҳои бегона одатан занҳоро ҳашарогум мекунанд. панҷум, чашми чап ва гӯши чапи мардон нисбат ба росташ хуб мебинад ва хуб мешунавад, дар занҳо бошад баръакс. шашум, бадани урёни мард ҳамаги 25% занҳоро ҷалб мекунад, вале бадани урёни зан 90% мард. ҳафтум, дар ҷавонӣ хотираи занҳо мустаҳкам бошад, дар синни пиронсолӣ хотираи мардҳо мустаҳкамтар аст. ҳаштум, қобилияти бӯйнои занҳо хеле баланд мебошад, ки занҳо аз бӯи мард ба саломатии он баҳо дода метавонанд. агар иммунитети мард аз иммунитети зан баланд бошад, зан бӯи мардро меписандад. нуҳум, пӯсти зан аз пӯсти мард 10 маротиба нозуктар ва ҳассос мебошад. аз ҳамин сабаб занҳо бо пӯсташон хубтар ҳис мекунанд. аммо дар пӯсти мард моддаи коллаген хеле зиёд буда, ин ба мард кӯмак мерасонад то ҷавони худро хеле дур нигоҳ дорад ва боз дар пӯсти мард хеле зиёд равған ҳосил карда мешавад, ки ин барои пӯст вазифаи ғизо ва ҳимояро иҷро мекунад. даҳум, ҳамавақт дар таваллудхонаҳо писарчаҳо зиёдтар таваллуд мешаванд. ба ҳисоби миёна агар 100 духтарча таваллуд шавад, 107 писарча ба дунё меояд. аммо аз ҳисоби дарозумрии зан дар дунё ҳисоби зан зиёд шудааст. 11, дар тамоми дунё ҳисоби мардони бекора нисбат ба занҳои бекора зиёдтар аст, чунки занҳо ба маоши кам низ кор кардан мегиранд. мард бошад то пай доштани кори дуруст интизор мешавад. 12, ҳамаги 10% занҳо худро хушрӯй ҳисоб мекунанд. танҳо 2% онҳо худро диққат ҷалбкунанда мешуморанд. боқимонда ба худ баҳои миёна медиҳад. ҳа, танҳо мард метавонад ҳама вақт ба худ баҳои баланд диҳад. 13, духтарони ҷавон дар як сол 120 соат ё ин ки 5 рӯзи худро дар назди оина мегузаронанд. 14, биноиши зану мард аз ҳамдигар ба кулли фарқ мекунад. агар занҳо рангҳоро хуб ҷудо карда тавонанд, мардон чизҳои хурдтаринро хубтар дарк мекунанд. 15, мард дар суҳбати телефонӣ одатан 6 дақиқаи худро сарф кунад, зан на камтар аз 20 дақиқаро сарф мекунад. 16, аз сабаби серҳаракат будани зан дар мушакҳои он кислота зиёд ҳосил мешавад, ки ин эҳтиёҷоти занро ба хоб баланд мекунад. 17, асабҳои дард ҳис кунандаи зан нисбат ба мард 2 маротиба зиёд аст.
و با واسطه گرمانی زنانه استروژن با معاینه خیلی تیز رسانیده می شود. از همین سبب درد زن همه وقت بلند است. 18. زنها نسبت به مردان تیز بیمار می شوند و باز همچنین تیز صحت می یابند، ولی بیماری مردان دیر باشد هم جدی می باشد. 19. زنها با معده چوده ها دقت جدی می دهند و این خصلت به آنها یارده می رساند که بعضی چیزها را پیشکی معلوم کنند و خیلی احتیاطکار باشند. زن می تواند در یک حجره که دیگر آدمان صحبت دارد کتاب خواند و یا با تلفن صحبت کند، ولی مرد باشد برای کتاب خواندن یا اینکه با تلفن گپ زدن آرامی طلب می کند یا اینکه به دیگر حجره می گذرد. 20. هنگام عصبی بودن زنها با گریه کردن حرکت میکنند خود را آرام کنند، چون که از سن خردسالی به دختران دو کرده با مشت زدن را عیب میشمارند ولی با گریه کردن اجازت میدهند. از آن سبب که زن گریه کردن را عیب نمیشمارد به حسیات خود زیادتر آزادی میدهد. پسران را باشد برعکس تربیه میکنند، آنها نباید به حسیات خود آزادی دهند. اکنون وقتی گرفتن تحفه خود برای گرفتن تحفه‌تان شما را لازم است اکران تلفنتان اسکرین شات کنید. اینک سر کردیم. 1 2 3. چگونه تحفه گرفته‌ات را حتما در کامنت نویس.